агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон аз анҷоми тафтиши пешакӣ ва ба додгоҳ ирсол шудани парвандаи ҷиноятии Фотима Ҳафизова, сардори кооперативи тиҷоратии Акбархоҷаи ноҳияи Ҷомии вилояти Хатлон хабар дод. Фотима Ҳафизова бар асоси қисми дуюми моддаи 247 ба қаллобӣ ва бар асоси моддаи 338 иловаи як кодекси ҷиноятии Тоҷикистон бо фурӯши худсаронаи замин айбдор мешавад. бино ба гузориши маркази матбуотии агентии мубориза бо коррупсия, Ҳафизова Фотима Маҳмадиевна дар вазифаи сардори кооперативии тиҷоратии Акбархоҷаи ноҳияи Ҷомии вилояти Хатлон кор карда истода, моҳи июни соли 2020 бо рӯи фиреб ва суистифодаи боварӣ аз Шаҳрванд Қарақулова барои аз ҳисоби заминҳои хоҷагии деҳқонии Акбари ноҳияи Ҷомӣ ҷудо карда додани қитъаи замин ба маблағи 4500 сомонӣ талаб карда гирифта тасарруф намудааст. Ба раиси ҳамакнун собиқ бар асоси қисми дуюми моддаи 247 ҳамчунин ҷазои ҷарима ба андозаи 365 то 912 нишондиҳанда ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати аз 2 то 5 сол таҳдид мекунад. тибқи қонуни асосии Тоҷикистон, замин дар ин кишвар моликияти истисноии давлат ба шумор меравад ва фурӯши он қатъиян манъ аст. вале бо вуҷуди ин, фурӯши қитъаҳои замин барои сохтмони манзилҳои истиқоматӣ ва ё барои фаъолиятҳои тиҷоратӣ яке аз арсаҳои аз ҳама фасодзада дар Тоҷикистон ба шумор меравад. тақрибан ҳар моҳ мақомоти ин кишвар дар бораи боздошти чандин мансабдор бо иттиҳоми заминфурӯшӣ хабар медиҳад. баландпоятарин мансабдоре ки бо чунин ҷурм маҳкум ба зиндон шуд, шаҳрдории собиқи Кӯлоб Баҳром Иноятзода буд, ки моҳи июни соли 2020 дастгир гардида ва моҳи ноябр ба 12 соли зиндон маҳкум шуд.